қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон зодаи даврони истиқлоли давлатӣ буда, бо таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз артиши миллӣ ба як ниҳоди тавоно ва сипари боэътимоди ватан табдил ёфтааст. Имсол аз таъсисёбии артиши миллӣ 32 сол сипарӣ гардид. Бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон ҳамоиши идона баргузор гардид. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бӯстон аз таърих ва роҳҳои тайннамудаи артиши миллӣ, таваҷҷӯҳи рӯзафзуни давлату ҳукумат нисбат ба хизматчиёни ҳарбӣ, афсарону сарбозон, шароити фароҳамгардида дар қисмҳои низомӣ ёдовар шуд. намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд номаи табрикии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба саҳми ҳозирин расонид. таъкид гардид, ки дар замони ниҳоят душвор ва ҳассос қувваҳои мусаллаҳи кишвар бо ташаббус ва иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфт ва минбаъд бо дастгириву ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат пояҳои моддиву техникии артиши миллӣ мустаҳкам ва устувор гардид. дар чорабинии тантанавӣ барои фаъолияти босамар саҳм гузоштан дар рушди соҳаҳои мухталиф ва тарбияи ҷавонону наврасон дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ба чанд нафар тӯҳфа ва сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон тақдим карда шуд. барномаи пурмуҳтавои адабиву фарҳангӣ пешниҳоди иштирокчиёни чорабинӣ гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз суханрониҳои худ таъкид намуданд, ки афсарону сарбозони далеру шуҷои қувваҳои мусаллаҳ дар солҳои душвори мухолифати дохилӣ, қарзи ватандорӣ ва рисолати ватандӯстонаи худро иҷро карда, дар ҷодаи барқарорсозии сохти конститутсионӣ ва ба эътидол овардани вазъият дар кишвар саҳми басо арзишманд ва таърихӣ гузоштанд. қувваҳои мусаллаҳи мо дар давраҳои минбаъда низ борҳо аз имтиҳони садоқат, маҳорат ва ҷасорату мардонагӣ сарбаландона гузаштанд. дар чорабинӣ таъкид карда шуд, ки хизмат дар сафи артиши миллӣ қарзи шаҳрвандӣ ва рисолати ҷавонмардӣ буда, имрӯз диловарони ватан бо эҳсоси масъулият ва ифтихори зиёд дар ҳифзи марзубум ва пойдории сулҳу субот саҳми худро мегузоранд. суруду тарона ва саҳнаҳои тарбиявӣ, сулҳу субот, гиромӣ доштани арзишҳои миллӣ, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва дӯст доштани ватанро тараннум менамуд. таҷдиди бошукӯҳи рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон баёнгари он аст, ки хурду бузург имрӯз дар симои сарбозону афсарон муҳофизони ватанро мебинад ва ба хизмати онҳо ҳамеша арҷ гузошта мешавад.